тарзи ба қайдгирӣ дар афзурак чӣ гуна аст? ҳангоми боз кардани афзурак интихоб намудани забон лозим аст ки он дар қисми кишвар забон ҷойгир аст. барои истифодаи афзурак дар Тоҷикистон забонҳои русӣ ва тоҷикӣ дастрас мебошанд. дар оянда шумо метавонед тавассути қисми асосии танзимот ва гузариш ба кишвар забонро иваз намоед. ба шумо лозим аст ки танҳо нишонаи дар шакли қаламчаро пахш намоед. баъд фарзанди худро номнавис кардан лозим аст. шумо замимаҳои махсуси зеринро хоҳед дид: номи кӯдак, ҷинс, санаи таваллуд, сурат. замимаҳои мазкурро пур кунед. яке аз калимаҳои зеринро интихоб намуда дар бораи хишовандии худ бо кӯдак маълумот ворид намоед. модар ё падар. агар шумо корманди тандурустӣ ё омӯзгор бошед, хизматрасонро интихоб намоед. дар сурате ки шумо хоҳед хоҳар ё додари кӯдакро илова намоед, дар қисми мушаххасоти кӯдак ва волидайн ва дар муқобили интихоби илова намудани хоҳар ё додар тугмаи ҷамъро пахш намуда сатрҳоро пур кунед. қайд намудан зарур аст ки шумо инчунин метавонед кӯдаки бармаҳал таваллудшударо номнависӣ намоед. агар ӯ то муҳлати 37 ҳафта ба дунё омада бошад. дар давоми ҳомиладорӣ шумо метавонед тифлеро, ки ҳанӯз дар батни модар аст, ба афзурак илова намоед. барои ин ба шумо лозим аст ки дар қисми мушаххасоти кӯдак ва волидайн тугмаи ҷамъро пахш намуда, дар муқобили интихоби илова намудани тифл пеш аз таваллуд, сатрҳои санаи тахминии таваллуд ва аллакай номро интихоб намудаедро пур кунед. дар қисми танзимотии мушаххасоти кӯдак ва волидайн шумо метавонед ба осонӣ байни мушаххасоти якчанд фарзандон гузариш намоед. барои дарёфти ин қисм бояд номи кӯдаки интихобшударо пахш намоед. тамоми маълумоти шахсӣ танҳо дар телефони шумо нигоҳ дошта мешавад.